Дагӣ вақте ки моро ягон кас хафа мекунад ё ягон кормон намешавад ё гизала мешавем, мо ҳамон чиро бисёр фикр мекунем. Рӯзи дароз ҳамонро фикр мекунем да. И ҳамадаги дар ҳамон момент мо хеле хаста мешавем, зиқ мешавем, настроениямон нест, ягон кори нав намефаромон. Чизе ки агар ҳамин рӯз мо ҳамон кори безиба бисёре бояд фикр кунем, ҳамон кори безиб ҳамин рӯз бисёртар мешавад. Барои ҳамин ман лично кӯшиш мекунам, ки фокус внимания худам дар кораи хуб бигирам, дар одамои хуб бигирам. Не то, что мана як кас хафа кардаги ман то бигар як ҳафта, 2 ҳафта, як сол ҳамонро фикр кунам. Не, бисёртар фокус внимания дар кораи хуб мекунам, ки пурра мо шиносҳо дорем, ки қати рафтори хуб мекунанд ё қати амон нафар гап мезанем, вақтмон хуш мешавад. Пурра. Поэтому хеле моментода лучше хотя хеле одамо бисёртар гап занем, ки қатиш вақтон хуш мешавад, настроениятон баланд мешавад, мефартем як корро пеш барем. Поэтому як хеле одамо дӯст медоранд, ки як каса хафа бикунанд, зиқ бикунанд. Вақте ки агар ҳамон одам хафа кунад, зиқ бикунад, ҳамон моменти худаш кабуто настроенияш баланд мешавад. Дигар чӣ мешавад, да? Баро ки ҳамон заҳре ки дошт дар шумо хеле партофта кашид. Чтоб ҳамин нашавад, кӯшиш кунед ҳамин чизоро кам внимания кунед. Бирем валерьянка бихӯрем. Ман лично агар хеле маро зиқ бикунанд, мерам чӣ мекунам? Амира қати дигарро обсуждат намекунам, мерам хоб мешавам. Хоб мекунам, бедор мешавам, ба вақт хушада. Ё сразу фокус вниманиямро алиш мекунам. Ҳамон одаме ки қати гап мезанам, ки қати вай вақтон хуш мешавад, настроениям зур мешавад. То есть намехоҳам, ки ҳамин чиз ҷои якума бигирад дар дили ман. ҳамин чизи ганда ки дар дили мо ҷои якума гирифтагиа, аз пушти вай ҳама чизои ганда омадам мегирад. Поэтому ҷои якумда фақат бояд кораи хуб боша, фикрҳои хуб боша, ниятҳои хуб боша. Вот. Як хеле одам дӯст медорад страдат кардан. Қатиш гап мезанӣ, вай фақат ҳамин чизои страдальчески қатиш обсуждат кунда, ки кира кидат кард, ки кира партофт, ки кира ғайбат кард. Вот. Дажам хеле аккаунтҳое ки дар Инстаграм ҳастанд, ман блок кардагиам, ки ман гӯш накунам вайёро, ки як каса ғайбат мекунад. Ман намехоҳам информация дар сари ман бидрояд, дар дили ман бидрояд, бо ман чанд вақт дигар маро толкин дар сарам. Поэтому фокус вниманиеро алиш мекунем фақат дар фикрҳои хуб.